салом, ман гӯшу ҳуши озод дилрабои нозанин ҳастам ва шуморо бо он чизе ки соли равон дидааму шунидаам ошно мекунам. дар давоми соли 2013 наворҳои гуногуни видео аз овозхонӣ дар Кайҳон то саҳнасозиҳои аҷибу ғариб таваҷҷӯҳи миллионҳо нафар бинандагони шабакаҳои иҷтимоиро ба худ ҷалб кард. астронавт аз Канада Крис Хатфилд дар маркази байналмилалии Кайҳонӣ ба ёди бозгашт ба замин як оҳанги Дэвид Бовиро иҷро намуда, дар ҳоли бевазнӣ беш аз 1 миллион нафар корбари шабакаи Твиттерро моту маҳбуд кард. Detach from station and may God's love be with you. агарчи кайҳоннавард Хатфилд дар фазо меҳру муҳаббаташ ба замин ва орзуи бозгашт ба ин сайёраро мепарварид, сокинони вилояти Челябински Русия баъди фуруди шаҳобпораи бузурге эҳтимол ҷурмҳои кайҳониро ҳар шаб дар хоби даҳшат бубинанд. мӯъҷизаи дигари Русияро наворбардоре дар яке аз обанборҳои вилояти Калининград сабт кардааст. киштии ҷангӣ дар мобайни пляж омада иддао мекунад, ки инҷо тамрингоҳи низомист. навори дигари мо овозхонаи духтари нозанине мебошад, ки ба овозхон майли сайрус пайравӣ карда ноогоҳ худро ба коми оташ мезанад. дар ин масъала овозхонҳои тоҷик Шабнами Сурайёву Фарзонаи Хуршед муваффақтар буданд. дар оҳанги нави худ онҳо бо духтарони варзишгар ҳунарнамоӣ карда бо намуди аҷибу ғариб зуҳур мекунанд. дар аврупо як овозхони кӯчагӣ аз он ба даҳшат омад, ки муаллифи оҳангаш овозхони маъруф Ҷимми Саммервилл ба ӯ ҳамовозӣ кард. Well done. Is it you? It's a hit. It's a hit. It's me. Oh my god. It's me. Oh my god. Perfect. ва билохира мехоҳам аз шумо даъват кунам, ки ҳар гуна ҳаводиси аҷибу ғарибро бо оромӣ қабул кунед. он метавонад танҳо саҳнасозӣ бошад. худоҳофиз. бо шумо вохӯриҳои зиёд хоҳем дошт. Oh my god! That sucks. I'm sorry. You just ruined all of my stuff. Get some napkins, clean it up, it'll be fine. Fine, there's coffee inside of my computer. You know what? Just get away from me. Just get away from me.